Саломун алайкум бародаро. Бародармон ай Файзобод. Рустамҷон, фамилия чия? Ризоев Рустам. Ризоев Рустам. Чанд сол шуд модар рихта надидӣ? 23 сол мешавад ки модарро надидам. Алҳамдулиллоҳ ёфтагим шуд. Ҳамин рӯз сафар. Айси намешини Рустамҷон фуроай пешин. Айси 23 сол шуд. Кӯдак якним сола будагай овардагиаша Тоҷикистон. Ин мақсад яду бародарои мо дар Москва модарша ёфтанд. Ин ҳамин рӯз сафар дора. Бародаро дуо кунед дар ҳаққаш. Мақсад ҳамин соқ саломат ба Федератсияи Россия бирава. 23 сол шуд надидӣ модар? 23 сол шуд. Чӣ қиссата як бор нақл ки чӣ хали шудагай? Як сола 4 моҳа будагим. Отам гирифтагӣ овардагӣ аймад Тоҷикистон. Ай модарам гирифтагӣ овардагӣ аймад. Баъд карочи амиҷа падарам мисол моиндарам мисол васпитанем додагай. Васпитат кардагай. Баъд ина шукри Аллоҳ ин рӯз шидат модар ма ёфтам. Ин ҳамин рӯз ба ёрдами бародарои Тоҷик, ба ёрдами акаи Рустам. Акаи Рустами Лангари гуфтани одам ай саломат бошад, ҳама вақт сарбаланд бошад. Миннатдори хидмат ба акаи Рустам мерасонам. Наке ин ҳамин рӯз 23 феврал иншааллоҳ сюрпризи беҳтарин барои модарам мешавад. Худо хоҳад иншааллоҳ соати 7:20 ба Москва дар аэропорти Внуково мефуром иншааллоҳ. Иншааллоҳ худо хоҳад. Иншааллоҳ. Ана модара занг зади чӣ хали ашфени пайдо кард модар? Вақте қати модарам гав задам ака. Ами хе дидагма сразу ами хе чувствовать карда. Гуфт ки я так по тебе соскучился, хочу, чтобы ты рядом со мной был. Прилетел в Москву. Бама гуфтам иншааллоҳ, гуфтам я скоро приеду. Вот сегодня 23 февраля. Дай Бог. Дуа сделайте, чтобы хорошо долетел до Москвы. Иншааллоҳ худованд розӣ. Дуо к нам бачо иншааллоҳ. Ҳамин братикаҷон чанд сола шуди ҳозир? 24. 24 да? Соли тавлид чанда? 1996. 1996. Агани где-то 90 чандум сол овардага надра? Ма ба ёдам нест акаҷон рости гап. Хак шукри Аллоҳ. Ин рӯз шида кампири очамона ёфтем. Беҳтарин. Бародаро 23 сол модари худша надида буд. Ина имрӯз иншааллоҳ мерава, сафар дора, билет дора. Билета чанд сом харидӣ? 7000 сомон акаҷон. 7000 сомон а? Дар аставани амо чизе додан билета? Чӣ гуфта фурӯхтан мақсад? Гуфтан ки агар свидетельство рождения? Свидетельство рождения ма дидан, ма аму дар Россия таваллуд шудагим. Би бачаак дар Россия таваллуд шудагай, свидетельство рождения дора, ба ҳамин сабаб мақсад билетша тоғрӣ кардан. Баъд мисол представитело гуфтан ки агар вақте очад меяд тра мисол стричаткини гуфт, ягон проблема намешавад иншааллоҳ. Иншааллоҳ. Ба подписчикои ма чӣ гуфтан? Ин подписчикои Колятаҷи барои подписчико дака гуфтанем ки ҳама вақт сарбаланд бошанд, худои таоло ки ҷое бошанд нигаҳбоншон бошад. Неки ҳами канали акара ҳами лайка себори буҷиқин. Гап нест. Лайка буҷиқин аёто наброрен. Боқӣ сарбаланд хонаобод бошем. Вақти ира намегирем, ин рӯз сафар дора. Иншааллоҳ видеош мебуроя бо дар Москва қати модар стричат кардан ҳатман сиём кард. Иншааллоҳ. Барочки бо бародаро бубинад. Иншааллоҳ. Аллоҳ нигаҳбонот роҳи сафед бародарҷон. зиндаи сарбаланд бошед.